салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ ман Фирдавси Хурсандам. чанд рӯз пеш мо ба шумо хабар дода будем ки Muin Gafurov аллакай узви ширкати бонуфузи UFC шуд. аммо пас аз чанд лаҳза худи Muin Gafurov дар як навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълон намуд ки ҳоло барои узви UFC шудан вақт аст, чун бояд бо як ҳарифи дигар рақобат намояд. дар сурати ғолиб омадан пас омода аст ки бо ин ширкати размӣ шартнома бибандад. ана ҳамин як рақобат дирӯз маълум шуд. ширкати One Championship тасмим гирифт охирин рақобати Muin Gafurovро рӯзи 25 октябр дар шаҳри Ҷакарта, Индонезия баргузор намояд. рақиби Muin ин навбат ба қавлеш шӯхӣ нест. Ҷон Linekerро дар ёд доред. замони ӯ узви ширкати размии бонуфузи UFC буд. дирӯз Lineker дар саҳифаи твиттери худ навишт ки ман омода ҳастам ки барои мухлисони ҷадидам дар One Championship рақобати диданиеро баргузор кунам. агар Muin Gafurov маро даъват кардааст, ин хеле олист. барои ман фарқ надорад. ҳамаашро дар навбат гузоред. Lineker ҳарифи хеле ҷиддӣ барои Muin аст. мо танҳо барор мехоҳему тамом. муҳофизатгари бразилӣ Филиппе Луис ки то ин дам бо пироҳанҳои Атлетико Мадрид бозӣ мекард ва шарафи ин дастаро ҳимоя менамуд, ба дастаи Фламенгои Бразилия гузариш анҷом дод. ба иттилои манбаъ, бошгоҳи Фламенго ба бозингари 33 сола то декабри соли 2021 шартнома ба имзо расондааст. бояд қайд кард ки Филиппе Луис дар дастаи Атлетико аз соли 2010 то соли 2014 ва баъди як соли ба иҷора рафтанаш аз соли 2015 то ин ҷониб ҳунарнамоӣ кардааст. бо ин даста Луис 333 маротиба ба майдон баромада ба задани 9 гол муваффақ шудааст. ҳамчунин барандаи 7 ҷоиза, қаҳрамони Испания, барандаи ҷоми Испания, 2 маротиба Лигаи Аврупо ва 3 маротибаи дигар суперҷоми УЕФА-ро ба даст овардааст. бошгоҳи Реал Бетис дар саҳифаи твиттераш аз гузариши ниммуҳофизатгари фаронсавии бошгоҳи Лион Набил Фекир расман иттилоъ дод. Набил бо дастаи нава шартномаи 5-соларо ба имзо расонид. маблағи гузариши Фекир ба дастаи Бетис муайян нест. қаблан хабар дода шуда буд ки дастаҳои Севилия, Валенсия ва Милан бо ин ситораи бошгоҳи фаронсавӣ мароғ зоҳир намуда буданд. Фекир дастпарвари бошгоҳи Лион буда аз соли 2013 то ин дам шарафи Лионро ҳимоя мекард. хотиррасон мекунем ки Набил Фекир соли 2018 ҳамроҳ бо мунтахаби Фаронса қаҳрамони ҷаҳон гардида буд. Гарет Бейл ва Зайниддин Зидан, ду чеҳраи машҳур дар расонаҳои иттилоотӣ ки тӯли ин ҳафта серхонандатарин хабарҳо дониста шуд. Зидан ду пой дар як мӯза аз бозингари УЛС халос шуда нест. инро ӯ тариқи расонаҳои иттилоотӣ ошкоро гуфт. ҳарчанд ба Бейлу ба агенти ӯ писанд наомад, вале гуфт ки мо нақшаи фурӯши Бейлро аллакай таърезӣ кардаем ва даъвати дастаҳоро интизор ҳастем. дар чанд пойгоҳи иттилоотии дигар гуфтанд ки ин хабар асоси воқеӣ надорад ва Зидан гунаҳгор нест. дирӯз хабари дигар нашр шуд ва дар он ҷо собиқ президенти бошгоҳи шоҳона Роман Калдерон гуфт ки Зидан соли гузашта мехост ки Роналду дар даста бимонад ва Бейлро ҷавоб диҳанд, аммо президенти бошгоҳ андешаи муқобил дошт. ӯ мехост ки Бейл боқӣ монад ва Роналду биравад. аз ин хотир Зидан ба қавле қаҳр кард ва аз даста рафт. имсол раҳбарияти бошгоҳ барои баргардонидани Зидан кӯшиш кард ва Зидан шарт гузошт ки вақте ман рафтам, Бейл дастаро бояд тарк кунад. ин сирро Роман Калдерон кушод. дигар чӣ ҷои пинҳонкунист? Зидан намехостааст ки Бейл дар даста бимонад. тамом ва салом, дигар ҷои баҳс нест. Бейлро мебояд дастаро тарк кунад. як кӯдаки 11-солаи англис ба орзуи худ расид ва бо бозингари дӯстдоштаи худ пешвои дастаи каталонӣ Лео Месси анқариб 45 дақиқа бо тӯб бозӣ кард. ин наврас Маккензи Онейлу ном дорад ки дар лаби баҳр ҳангоми обозӣ бо аҳлу оилаи Леонел Месси вохӯрд. ӯ қисса мекунад ки ман танҳо будам ва бо тӯб бозӣ мекардам ки ногаҳон тӯб ба ҷое рафт ки он ҷо аҳлу оилаи Месси истироҳат мекарданд. падари Месси тӯбро ба ман дод ва пурсон шуд ки бо Месси тӯббозӣ кардан мехоҳӣ? ман рад накардам ва қариб тӯли 45 дақиқа бо Месси ва писари ӯ Тиаго тӯббозӣ мекардем. ин лаҳзаро ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳам кард, гуфтааст наврасе бо номи Маккензи Онейлу. орзуҳо амалӣ мешаванд агар мо бихоҳем. пас бо умеди рӯзи расидан ба орзуҳо зиндагӣ мекунем. дастаи Барселона тасмим дорад бо Месси муддати 4 соли дигар шартнома ба имзо расонад. ин дар ҳолест ки Месси муддати тамоми умр дар ин даста фаъолият мебарад. инро Хосе Бартомеу, президенти бошгоҳи Барселона гуфт. ӯ қайд намуд ки мо бо Месси шартномаро муддати 4 соли дигар тамдид мекунем ва ба ӯ дар интихоби ҳаят низ имконият медиҳем то бо кӯмаки ӯ ғолиб дар Лигаи Чемпионҳо бошем. хулоси гап, Месси то охири умр ягон бошгоҳи дигар рафтанӣ нест. Ювентус мехоҳад Неймарро ба Турин биёрад, аммо танҳо бо қурбонии ду бозингар
аммо ПСЖ иваз ё худ бартер намехоҳад. онҳо танҳо бо пул Неймарро медиҳанд. дастаи Туринӣ пешниҳод кардааст ки Неймарро бо ивази Матуидӣ ва Пауло Дибала ба Ювентус биёранд, аммо раҳбарияти бошгоҳи Парижӣ хостори ивази бозигарон нест. онҳо мехоҳанд Неймарро бо пул фурӯшанд ва аз ин ҳисоб маоши Килиан Мбапперо боло бубаранд. Парижиҳо дирӯз гуфтанд ки Мбаппе хостори он аст ки ба ӯ 50 миллион евро маоши солона бидиҳанд. аз ин хотир бо оне ки Неймар хостори аз даста рафтан аст, маблағи аз ҳисоби Неймар ба дастовардоро ба маоши Мбаппе рабт бидиҳанд. дастаи Туринӣ иқтидори он маблағе ки ПСЖ мехоҳад надоранд ва танҳо иваз мехоҳанд. гуфти он гапҳо мавзӯи Неймар дар ҷони ҳама зад. ҳар ҳол равзанаи трансфер боз аст. худо медонад чӣ мешавад. мо бояд интизор бошем то дидори навбатӣ. хайр.